ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 21 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ду хонага дар 103 микрорайони шаҳри Душанбе. Инчунин дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ ки кредитам метиҳаншон хонаҳои рақами 2 мебошанд бо нархҳои яъне ду хонага бо нархҳои 175, 185 ва 200 ҳазор сомонӣ, се хонага бошад бо нархҳои 240 ва 260 ҳазор сомонӣ. Боз такрор мекунем, хонаи рақами 2 мебошад, кредитам метиҳаншон. Инчунин ҳавлиҳои фурӯшӣ дар маҳаллаи Шайнак ва дар посёлкаи Южнӣ шаҳри Душанбе, кӯчаи Картегинский нам ҳавлии фурӯшӣ бо нархи $35,000 ҳаст ва дар наздикии боғи айнии шаҳри Душанбе ҳам ҳавлии фурӯшӣ ҳаст. Инчунин квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар ва дӯстони азиз, ду хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ $139 ҳазор сомонӣ. Бале дӯстони азиз, хато нафаҳмидед, $139 ҳазор сомонӣ ду хонага дар Душанбе, хонаи рақами 8 мебошад. Квартираи фурӯшӣ дар Якачинор шаҳри Душанбе бо нархи $290 ҳазор сомонӣ ва ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи $310 ҳазор сомонӣ, хонаи рақами 10 мебошад. барои ҳамин ҳатман навор монад то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ва тамошобинони гиромӣ, як чизро ба шумо хотир расон карданем ки дар сайти Instagram саҳифаи Dom TJ ба сатҳи 100 ҳазор обуначӣ расидааст. бениҳоят аз шумо сахт миннат дорем дӯстони азиз. ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо барои дастгириятон. ҳам дар YouTube ва ҳам дар Instagram зиёда аз 100 ҳазор подписчик дорем. ин ҳамаш бо дастгирии шумо дӯстони азиз. ҳазор раҳмати худо, ҳазорон бор шукри парвардигор. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама даркор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 103 микрорайон. Минтақаи хуб мебошад. хона ҷойгир аст дар якум ошӯнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошӯна иборат аст. дар наздикии хона ду то боғчаи кӯдакона, мактаби рақами 43 ва 101, стоматология Apple Dent, детская площадкаям ҳаст. масоҳати хона 59 метри квадрати мебошад. ду хонага ба се хонага табдил кардагианд дӯстони азиз. хонаҳош калон кардагӣ ва нархи хона бошад $530 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. марҳамат дӯстони азиз. хонаҳои фурӯшӣ ки тариқи кредитам харидашон мешавад дӯстони азиз, яъне кредит метиҳанд. бо диққат гӯш кунед. хонаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир ҳастанд. гардиши фабрика назди коллеҷ. аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе на он қадар дур аст дӯстони азиз. доми Навастройка 6 ошӯнага. айни замон корҳои сохтмонӣ идома доранд. корҳои сохтмонӣ дар 4 ошӯна қарор доранд. чӣ гуна вариантҳо ҳастанд? ду хонагаҳо бо масоҳатҳои 48 52 метри квадратӣ, се хонага бошад бо масоҳати 68 метри квадратӣ. нархо дӯстони азиз, ду хонагаҳо бо нархҳои 175, 185 ва 200 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешаванд. се хонага бошад бо нархҳои 240 ва 260 ҳазор сомонӣ. нархи хона аз сабаби ошӯнааш фарқ мекунад дӯстони азиз. чанд ошӯнаи поён бошад, ҳам қадар нархи хона қиматтар мешавад. ошӯнаи баландтар нархаш арзонтар дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои хона 100% мегӯяд соҳибаш. об, барқ, канализатсияи шаҳрӣ. сохтмон баъд аз 5 моҳ ба анҷом мерасад. дари главни шкатур трезоша часпонда месупорем, мегӯяд амин ширкат соҳиби дом. пешпардохт аз 100 ҳазор сомонӣ боло қабул мекунем. боқимонда маблағ дар давоми сохтмон дӯстони азиз. боз такрор мекунем, 100 ҳазор сомонӣ хонаи ҳамчун пешпардохт мекунем. боқимонда маблағро дар давоми сохтмон супорида мегиранд ҳар моҳ дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. чӣ саволе ки дорен ба ҳамин рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед.
ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе, маҳаллаи Шайнак. 8 сотиқ замин мебошад, 3 тарафаш роҳи давлатӣ, ҳалномаи суд дорад, документош 100%, 2 то веран дорад, боз 4 дар хона, 2 ванна, 2 ҳоҷатхона. дар атрофи хона мактаб ва масҷид ҳаст, поликлиникаам ҳаст. дӯстони азиз, маршрути 45 ба пеши хона мегузарад, бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад ва нархаш 850 000 сомонӣ. боз муомила дорад. аз деҳқонбозори Гипразем 6 километр то хона мебошад. сохтмони хона 300 метри квадратӣ, бениҳоят масоати калон. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. 5 сотиқ замин мебошад, 4 дар хона дорад, боз як падвали калон аст, болош маналид кардагӣ, аз раҳи калон 1,5 километр мебошад. маршруткаҳо мегарданд ҷойгир аз дар наздикии Жилмассив, кӯчаи Картегинский, яъне ҳавлӣ роҳаш через Жилмассив аст. баъди Жилмассив кӯчаҳои Картегинский мешаванд. дӯстони азиз, ҳуҷҷат ҳамаш 100%, об ва барқ дорад, ҳамавақта дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дохил аст. кӯчаи Картегинский. нархи ҳавлӣ бошад $35,000. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. боз времянкаҳошам ҳаст, ҳоҷатхонааш, ҳамомуш созай тайёрай. 6 времянкаи дигар қатиш мебошад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. боз хотир расон мекунем, кадоме надона Жилмассив дар куҷо ҳаст. баъди повороти аэропорт 2 остановка, яъне аз повороти аэропорт 2 остановка болотар, тарафи 9 километр вақте ки меравем, 2 остановка болотар аллакай Жилмассив мешавад. боз агар рози хубтар фаҳмонем, повороти аэропорт мешавад, 1 остановка боло Сеюмбаза, 1 остановка боло Жилмассив. аз ҳамин Жилмассив як дунё транспорт аст, ба тарафи ҳамин кӯчаҳои Картегинский мераванд. аз Жилмассив болотар аллакай кӯчаи Картегинский минтақаи ҳамин ҳавлӣ мешавад. умедворам ориентир ва адреси хонаи хуб фаҳмиден. агар ягон савол пайдо карден, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, назди боғи Айнӣ, кӯчаи Соатов мебошад, назди маркази тестӣ. аз ваданасоз каме болотар. дӯстони азиз, ҳавлӣ 6 дар хона дорад, 1 кухня, баня, ҳоҷатхона, меҳмонхонаи 7 метра, 7 сотиқ замин, оби ҳамавақта, канализатсия плюс ҳамсояҳои бениҳоят хуб мебошад. минтақашам минтақаи хуб аст. дӯстони азиз, наздикии боғи Айнӣ ва ҳам хел поён вақте ки мефуроем, аллакай ваданасоси шаҳри Душанбе мешавад. аз ваданасоз поёнтар равем камтар, донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббиву донишгоҳи омӯзгорӣ. нархи ҳавлӣ, дӯстони азиз, $85,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. дӯстони азиз, 7 сотиқ замин, 6 дар хона, назди боғи Айнӣ, наздикии маркази тестӣ, $85,000. чӣ саволе ки пайдо карден, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳозир камтарпас хонаҳое ки мо дар аввали навор ваъда додагӣ будем пешкаши шумо мегардонем, яъне духонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 139,000 сомонӣ, квартираи фурӯшӣ дар Якачинор бо нархи 290,000 сомонӣ ва духонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 310,000 сомонӣ. ҳар се ҳамин хонаро камтарпас пешниҳоди шумо мекунем. ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, номи пештараш Қурғонтепа, дар назди донишгоҳи Носири Хусрав, минтақаи беҳтарин мебошад. дӯстони азиз, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактаб, масҷид, садик, донишгоҳ, супермаркетҳо, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. 4 хонага мебошад бо масоати 128 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. дӯстони азиз, боз хотир расон мекунем ки абой ва ламинати ҳамин хонаро соҳиби хона ба харидор ҳамчун тӯҳфа медиҳад. дӯстони азиз, яъне шумо ҳамчун харидор мебинед, хонаро харидорӣ мекунед ва соҳиби ин хона ба шумо
ҳамин абой ва ламинатро туҳфа метиҳад. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шаванд. ҳар ду рақам дӯстони азиз ватсап доранд. марҳамат. ва ин хона мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. марҳамат, даромада тамошо кунед. бениҳоят хонаи хуб дар минтақаи хуб ҷойгир аст. масоҳаташам калон дӯстони азиз 128 метри квадратӣ. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Южнӣ. 7,6 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. боз як ангари калон ҳам низ дорад. дӯстони азиз, дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорид аз ҷумла мактаб ва масҷид дар наздикии хона ҳастанд. то раҳи калонам на он қадар дур аст дӯстони азиз. ва худи ҳамин минтақаи Южнӣ дӯстони азиз яке аз беҳтарин посёлкаҳои шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. минтақаи хуб аст дар ҳақиқат. нархи хона $90,000 985,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. ва ин ҳавлия дӯстони азиз мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. дар он навор мо боз ҳамашро ба пурратар, хубтар нишон дода ҳамашро фаҳмондагием. ҳатман даромада тамошо кунед ва чӣ саволе ки пайдо кардем ба рақамҳои соҳиби хона зангзада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 139,000 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед. духонага мебошад бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад. яъне сода карда гӯем падвал аст дӯстони азиз. майдача тезача дорад. боз мегӯем падвал аст дӯстони азиз. якум ошона не, цоколни этаж, падвал. духонага 35 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки ремонтуш пад абой мешавад. дару треза вана туалет сафед ҳамашам мекунам, мегӯяд соҳибаш. ва хона ҷойгир аст дар тарафи поёни корвон, кӯчаи гравзавод. нархаш 139,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. минтақаи хонаро кадоме нафаҳмид дӯстони азиз. баъди бозори корвон ба тарафи шаҳри бохтар вақте ки мо меравем, баъди бозори корвон аллакай поёни корвон мешавад. маҳаллаи Гулбута, кӯчаи гравзавод, раҳинаву дигару дигар кӯчаҳо ва ҳам хел рост агар рафтан гирем дарвозаи шаҳри Душанбе мешавад. худи ҳамин хона дар поёни корвон ҷойгир аст дар цоколни этаж. 139,000 сомонӣ. умедворум ҳама фаҳмид. мегузарем ба хонаи навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Якачинок ҷойгир аст. минтақаи хуб. як хонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 15 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. дар назди роҳ ҷойгир аст. 40 метри квадратӣ бе таъмир. 2 лифт дорад бино. барқ ва об ҳама вақта, отоплениям ҳаст. доми элитни мегӯяд соҳибаш. дар наздикиаш детский сад, мактаб, масҷид, беморхона. гулистон дар Якачинок ҷойгир аст. нархаш бошад 290,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва дар шабона дӯстони гиромӣ, худи бино мана ҳамин гуна дар мегирад. бениҳоят зебо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, наздики политехникум дӯстони азиз. бо нархи ҳамагӣ 310,000 сомонӣ. ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. бо таъмир мебошад. ноҳияи Сино, политехникум, охири маршруткаи 7 рӯ ба рӯи 4 тут. нархаш боз такрор мекунем 310,000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсаби ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.